муолиҷаи генетикӣ ҳисси шунавоии як кӯдакро барқарор кардааст. хадамоти миллии беҳдошти Британия иттилоъ медиҳад, ки Опал Сэнди аз ҳисси шунавоӣ комилан маҳрум ба дунё омада буд. Хадамот меафзояд, ӯ ҷавонтарин беморе мебошад, ки ба шарофати истифодаи усули озмоишӣ шифо ёфтааст. модари Опал таъкид мекунад, ки аввалин нишонаҳои пайдоиши ҳисси сомияи духтараш баъди 24 ҳафтаи муолиҷа зуҳур намуд. ба фикрам ба мо имкони нодири табобат дода шуд, ки ба саломатии духтарамон таҳдид ва ё зараре намерасонд. ба фикрам сарфи назар аз мушкилиҳои фарзандон, бисёре аз волидон мехоҳанд, ки ба онҳо низ чунин имкони муолиҷаи атфол дода шавад. арзиш дорад. бале, ман дар кор будам, ки ба ман паём фиристодиву хабар доди беҳбуде мушоҳида кардаӣ. ман гуфтам шояд тасодуф бошаду Опал ба ягон чизи дигар аксуламал нишон дода бошад. вақте ба хона омадам, аввалин коре ки кардам, ҷиҳози тақвияти садоро аз гӯши духтарам берун кардам. профессор Маноҳан Банс, ҷарроҳи гӯш дар шифохонаи Спайр, Кембриҷ Ли мегӯяд, истифодаи ин усули муолиҷаи генетикӣ барои дармони бемориҳои мухталифи кӯдакона, ки боиси аз даст додани ҳисси шунавоӣ мегарданд, кӯмаки бузург мерасонад. мо амалан ҳисси шунавоиро барқарор мекунем. мо зарурати ҷой додани ҷиҳози таҳкимдиҳандаи овоз, ки бояд ҳар сари чанд вақт иваз карда шавад, нахоҳем дошт. акнун суол шояд ин бошад, ки кай ин усули озмоишии табобати мардумии ношунаво барои беморон дар дигар гӯшаву канори олам дастрас хоҳад шуд.